охир умри ту бетоат гузашт. шояд ки ту дар интизори чизе бошӣ, вале аз он фоидае нахоҳӣ ёфт. ё ин ки ту аз ҷумлаи касоне ҳастӣ ки худфиребанд ва худфиреб касест ки мегӯяд ман тавба кардам, вале боз дар гуноҳ ғарқ аст. ман ки ӯро мепурсам, чӣ қадар умр дорӣ? чӣ қадар умр дорӣ? 20 сол, 30 сол, шояд 90 сол. ва баъд чӣ? вале рӯзе меояд ва чӣ гунае ки ту дар ин дунёи пур аз ғурур зиндагӣ кардӣ ва рӯзҳоят дарозу шабҳоят кӯтоҳ мешаванд. чӣ бадбахтие, чӣ мусибате! ҳамаи лаззатҳо мераванд. вақти пушаймонӣ низ рафт ва чизе ба ҷуз дарду алам нест. во дареғо, ҳамааш тамом шуд ва дӯстонат дигар бароят фоида надоранд. во дареғо, дӯстдорони ту дигар ҳамроҳии туро намекунанд. шабҳое ки бехоб гузарондӣ ва барои қабрат чизе омода насохтӣ. во дареғо, ҳамааш тамом шуд. солҳое ки гузашт ва вақте ки рафт, онро барои тарс аз оташи ҷаҳаннам истифода накардам. во дареғо, намозҳое ки